Бо ман суҳбат намекунӣ? Хато накунам, ту духтари зани нави падарам ҳастӣ, ҳамин хел не? Бахшиш, доғҳои рӯятро надидам, хоҳарам. Ман хоҳари ту нестам, фаҳмидӣ? Дугона, писар як ифлос баромад, бовар мекунӣ? Хайр, зебост? Нигоҳ накардам. Агар ник набошад, шабнишинӣ ҳам нест. Агар падарат инҳоро фаҳмад, медонӣ чӣ гап мешавад? Ин чист? Гиреҳ. Ман метавонам ҳар гуна гиреҳро нест кунам. Бигузор, э духтар, худатро маст кун ва ин писараки зеборо аз они худ кун. Ба ман чиҳо шуд, намефаҳмам. Ин бори аввал аст, ки худамро идора карда наметавонам. Мехоҳӣ, ки биистам? Боварӣ дорӣ, ки тоб меорӣ? Қоидашиканӣ кардӣ, мо ғолиб шудем. Ту чӣ кор мекунӣ, ҳа? Ин бӯса то абад давом хоҳад ёфт. Ту бо ман ваъда дода будӣ, ки ҳама инҳо ба охир расид. Чаро аз ту нафрат карда наметавонам? Вил, бояд ягон кор кунем. Ҳикояи мо ана аз ҳамин ҷо сар мешавад. Мактубҳоям писандат омаданд?